Салом дӯстон, аз сайти Вемезон мо пул гузаронда будем ва пул имрӯз дар кашлоки вебмани гузаштак ва силка барои сайт дар поёни видео мешавад. Ва вио средстворо интихоб мекунем ва дар инҷа мебинем дата 21 январи 24/04/03 вебмани кашилок USDT 1.80 USDT статус введена, яъне гузашта. Ва мо ҳозир мегузарем дар вебмани кашилок ва дар инҷа историяи платежа интихоб мекунем. Ина $1.80 ВМЗ перевод из сервиса vmezonot.com. Сайт платид мекунад, метавонед дар ҳамин сайт кор кунед, пул кор кунед. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.